дуруду салом ҳамватанони азиз, бинандагони гиромиқадр. Ман Шарофдин Кадоев ҳастам. Ҳамаи шуморо аз номи аъзоёни ҷунбиши ислоҳот ва рушди Тоҷикистон бахшида ба 28-мин солгарди истиқлоли давлатии Тоҷикистон табрик ва муборакбод мегӯям. Ба ҳама онҳое ки барои истиқлолиятхоҳӣ талош варзиданд, ҷони худро дариқ надонистанд, аз худ қаҳрамонӣ ва далерӣ нишон доданд ва ба ҳамаи онҳо ташаккур мегӯям ва онҳое ки имрӯз дар қатори мо нистанд, дар ҳаёт нистанд, ба ҳамаи онҳо рӯҳашон шод бод, хонаи охираташон обод бод, ки чунин як кори арзандаеро барои миллат анҷом доданд. тоҷикон баъд аз 1100 сол дубора истиқлоли худро 9 сентябри соли 1991 ба даст оварданд. мо ҳама шаҳрвандони Тоҷикистон бояд ин истиқлолиятро чун гавҳараки чашм нигоҳ дорем. барои нигоҳ доштани ин муқаддасоти миллӣ фарзандони сарсупурдаи ин кишвар заруранд, ки манфиати давлат, миллат, кишвар, ватанро аз манфиати шахсии худ болотар донанд, барои рушду пешрафти Тоҷикистон корҳои арзандаеро анҷом диҳанд. мутаассифона дар даврони бо гузашти 28 сол даврони соҳиби истиқлолӣ мо натавонистем суботи сиёсӣ, иқтисодиро таъмин кунем, ваҳдати миллиро ба даст биёрем, якпорчагии ватанро нигоҳ дорем. чун аз даврони соҳиби истиқлолӣ эмомалӣ Раҳмонов бо роҳбарии хоҷагони хориҷиаш савори танку тӯби онҳо шуд, дар дохили Тоҷикистон як ҷанги шаҳрвандиро роҳандозӣ карданд ва ин ҷанги шаҳрвандӣ тӯли 5 сол идома ёфт ва бештар аз 150 000 шаҳрванди Тоҷикистонро бо танку тӯби бегонагон куштанд. бештар аз 10 миллиард доллар ба бюҷети кишвар, ба иқтисоди кишвар зарари молӣ расониданд ва тамоми озодандешон, тамоми шахсоне ки барои миллат, давлат мехостанд хизмат кунанд ва мехостанд як кишвари воқеан демократиро дар Тоҷикистон барпо кунанд, тамоми орзуҳои онҳоро ба хок бурданд, онҳоро куштанд ва тамоми хабарнигорони озодро куштанд ва дар натиҷа мо имрӯз мебинем, ки дар даврони 27 соле ки ҳукумати Эмомалӣ Раҳмонов сари қудрат аст, ки бо танҳо ба хотири манфиатҳои аҳриманонаи худ, бо ҳадафҳои аҳриманонаи худ дар сари қудрат аст, манфиати давлату миллатро як тараф гузоштагӣ аст. танҳо дар ин ҷо манфиати шахсии худ, манфиати хонаводаи худ ва миллатро вобастаи дигарон кардааст. имрӯз мо шоҳиди он ҳастем, ки бештар аз 2 миллион шаҳрванди Тоҷикистон дар хориҷи кишвар ҳастанд. ин бештар аз 30% аҳолии Тоҷикистонро ташкил мекунанд, ки ин худаш хатар ба истиқлолияти давлатии мо аст. ва ҷои дигар ин аст, ки имрӯз бештари шаҳрвандони Тоҷикистон ба хотири пайдо кардани ризқу рӯзияшон, ба хотири пайдо кардани ҷойи кор талош мекунанд, ки шаҳрвандии дигар кишварро ба даст биёранд. ин ҳам ҷои нигаронӣ барои истиқлолият аст, чун онҳое ки имрӯз ба мо шаҳрвандӣ дода истодаанд, фардо як нақшаи дигаре доранд ва инро ҳам бояд ки хуб мо донем, ки ин шароите ки ба вуҷуд овардааст дар Тоҷикистон, ин шароит ҳадафмандона аз ҷониби хоҷагони хориҷии Раҳмонов, ки ба сари қудрат оварданд, то имрӯз дар сари қудрат нигоҳ медоранд Раҳмоновро, ки манфиати онҳоро дар Тоҷикистон пиёда месозад. ин ҳадафҳое ки баъди чандин солҳо ин ҳадафҳо рӯшан пурра мешавад, ки баъд дар он давра дер хоҳад шуд, ки истиқлолияти мо комилан аз байн хоҳад рафт. ва имрӯз мо мебинем, ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ва дар дигар кишварҳо чӣ қадар таҳқир мешаванд. мо имрӯз мебинем, ки як кӯдаки 5-солаи мо таҷовуз мешавад. мо мебинем, ки як ҷавони моро эзорашро мекашанд, духтари моро таҷовуз мекунанд.
ин бисёр ҷойи нигаронӣ аст. Вақте ки мо як кишвари соҳибистиқлол мегӯем ва як шаҳрванди мо дорои ин паспорт аст, дорои ин шиноснома аст, мо бояд ҳама бо ҳам бархезем ба хотири ҳимояти як шаҳрвандамон, ки дар хориҷи кишвар рӯ ба зулм гирифтор шудааст. Тамоми шаҳрвандони Тоҷикистон бояд дар ин сурат ин ифтихорномаи мо аст, ин шиноснома, ин ифтихорномаи, ин нишони мо аст, ин вуҷудияти мо аст, ин кӣ будани моро нишон медиҳад. Мо ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон бояд бо ин шиносномаи худ ифтихор кунад, бо ин шиносномаи худ ифтихор кунад. Вале имрӯз ҳар чизе ки борои шаҳрванди Тоҷикистон меояд, бояд мо аз ин нишонаҳои худ истифода барем, бо ҳам биёем ва аз ҳимояти ҳамдигар ҳимоят кунем, то ин ки дар зулми дигарон қарор нагирем. Ва имрӯз ки ин ҳукумат ки ба хости дигарон омадааст ва моро вобастаи дигарон кардааст, албатта ба хотири манфиатҳои шахсии худаш садояшро ба муқобили онҳо баланд намекунад. Ин ҷои бисёр нигаронӣ аст, ки мо ҳамчун як кишвари соҳиби истиқлол наметавонем аз ҳақуқи шаҳрвандои худамон дар хориҷи кишвар ҳимоят кунем. Ва Русия ҳам бо Тоҷикистон ба мисли як агароти худаш муносибат мекунад. Ва чун Раҳмонов як лухтаки онҳо буд, Раҳмоновро онҳо оварданд сари қудрат, Раҳмонов бо танку тӯпи онҳо сари қудрат расид ва имрӯз дар сари қудрат бо ҳимояти бевоситаи онҳо ҳастанд. Вале миллат дар ин ҷо ғулом шуда истодааст. Миллат имрӯз азобашро пушти сар мекунад. Миллат ранҷи ин ҳама фаъолиятҳои Раҳмоновро медиҳад. арзиши инро миллат имрӯз ба ҷонаш пардохт карда истодааст. имрӯз Раҳмонов даъво мекунад, ки бале бисёриҳо кишварҳо муҳоҷират доранд, бале муҳоҷират ҳаст. муҳоҷирате ки ҳақуқҳои шаҳрвандояшон таъмин мешавад. ин муҳоҷирате ки имрӯз мардуми Тоҷикистон дар Русия доранд, ин муҳоҷирати махсусан ғуломдорӣ аст. имрӯз мо дар байни кишварҳои авторитарӣ қарор дорем ва кишварҳое ки қудратманд ҳастанд, ба мисли Чину Русия, инҳо кишварҳои авторитарӣ ҳастанд. Инҳо ба мисли мо мисли таҳдид ҳастанд. Агар ки ҷомеаи мо сус шудан рафтан гирад, ҷомеаи шаҳрвандии мо аз байн равад, ҷомеаи мо ба кишвари ҳамин хели авторитарӣ агар идома карда рафтан гирад, моро инҳо тӯҳмаи ё Чин ё тӯҳмаи Русия мешавем. Чун имрӯз мо мебинем, ки аз тарафи Хитой қарзҳои бебаргашт ба Тоҷикистон дода истодаанд. Магар ин қарзҳои бебаргашт фардо таҳдид намекунанд, чун ин қарзҳо ба объектҳои равона карда истодаанд, ки онҳо фоидаовар нестанд ба иқтисоди Тоҷикистон. инҳо метавонанд фардо ба мо таҳдид эҷод кунанд, хатар эҷод кунанд. вақте ки мо сарзамини пули онҳоро дода наметавонем, қарзи онҳоро баргардонда наметавонем, дар қарзи онҳо мо фабрик насохтем, завод насохтем ва Чин ҳам барои завод сохтан қарз намедиҳад, ба масъалаҳои иқтисодӣ маблағ ҷудо намекунад. танҳо ба масъалаҳои маблағ ҷудо мекунад, ки манфиати худаш бошад. мегӯяд шумо парлумон созед, шумо парчами баланд созед. барои инҳо Чин пул медиҳад, вале барои заводу фабрика не. ин яъне ҳадафмандона қарздор намудани Тоҷикистон ва баъдан дастрасӣ пайдо кардан ба сарватҳои табиии Тоҷикистон аст, ки барои Чин хеле зарур аст. ва қарздор кардани Тоҷикистон мо дидем, ки ин ба манфиати Чин аст. ва шумо дар таърихи Чин нигоҳ кунед, дар ивази пулҳое ки ба кишварҳо медиҳад, дар ивазаш агар дар ҳолати барнагардондан онҳо чӣ кор мекунанд? Заминҳоро мегиранд. имрӯз ин кор дар Тоҷикистон мушоҳидат мешавад, ки мо барои додани имкониятҳои бештар ба шаҳрвандони Чин ба 50 сол заминҳои Тоҷикистонро иҷора дода истодаем.
магар ин таҳдид нест? Мо як кишвари соҳиби истиқлол оё чунин ҳаққеро дорем ки барои 50 сол як ҳукумате ки бояд барои 5 сол биёяд, барои 7 сол биёяд дар ҳукумат кор кунад, оё ҳақ дорад ки барои 50 сол замини худро ба кишвари дигар диҳад? хуб, агар як ҳукумат меяд барои 5 сол, шояд барои 5 сол қарордод бандад. шояд агар барои 50 сол бояд як референдум гузаронда шавад ки ин замин ба як шаҳрванди чин ба муддати 50 сол иҷора дода мешавад. Ин магар таҳдид нест ба истиқлолияти мо? бояд инро хуб дарк кунем. Мо дар кишвари имрӯз Қазоқистон, Қирғизистон дида истодаем ки ба хотири бо баҳонаи ҳифзи таъмини сармоягузорон афсару аскарҳои худашонро вориди ин кишварҳо карда истодааст. Фардо бо баҳонаи таъмини сармоягузорони чин афсари худро дар як кишваре ки худро соҳиби истиқлол медонад ворид хоҳад кард. ин он чизе ки имрӯз Эмомалӣ Раҳмонов ба вуҷуд оварда истодааст, ин ҳама ба истиқлолияти давлати Тоҷикистон хатар меорад. мо имрӯз як истиқлолияти нисбӣ дорем ва мо бояд ки ба истиқлолияти воқеӣ расем ки мо вобастаи ҳеҷ яке аз ин кишварҳо набошем. мо ҳамчун бояд як кишвари комилан демократӣ бошем, комилан ҷомеаи зинда дошта бошем ки агар як коре ки хато мекунад ҳукумат, бояд ҷомеа садо баланд кунад, гӯяд ки на, ин кора дуруст аст. агар ҳукумат ба як қонуншиканӣ даст мезанад, мардум садо баланд кунад, бархезанд, гӯянд ки шумо ин коратон хато аст, шумо бояд ин корро накунед, шуморо мо маблағ медиҳем, маош медиҳем ки шумо дар чорчӯбаи қонун кор кунед, манфиатҳои миллат давлатро ҳимоят кунед. бояд мо чун як ҷомеаи зинда дошта бошем, як журналистони озод дошта бошем ки мубориза бар зидди коррупсияро баранд. ҳар нафаре ки дуздӣ мекунад, ҳар нафаре ки ғорат мекунад, инро чикор кунад? ошкор кунад. гап занед ин пулро аз куҷо овард, таҳқиқот баранд. вале имрӯз ин кор дар Тоҷикистон имкон надорад. мардум садояшро баланд карда наметавонад. ҳар касе ки садо баланд мекунад, онро сар мебуранд, пушти панҷара мебаранд. ҳар касе ки ба манфиати миллат давлат сухан меронад, он душмани миллат қарор мегирад. чун душмани дохилие ки дар дохили кишварамон ҳаст ки таҳти роҳбарии хоҷагони хориҷияш фаъолият мекунад ва манфиатҳои шахсӣ ва хонаводагии худро аз манфиатҳои як миллат 9 миллион аҳолии Тоҷикистон болотар медонад. ин хатар барои миллат давлати Тоҷикистон аст. мо бояд шаҳрвандони Тоҷикистон инро хуб дарк кунем. агар мо имрӯз дарк намекунем, фардо дер хоҳад шуд. ҷавонони бо ору номус, ҷавонони сарсупурда дар ин роҳ, дар ин ҷода лозим ҳастанд ки ин миллатро аз таги поги дигар абардқудратҳо кашида бароранд. ин як ҷомеаи воқеан демократӣ созанд ки ҳеҷ як абардқудрат натавонад тавассути нухтакҳои худашро ба ин миллат корҳои нақшаҳои худашро амалӣ созад. мо бояд аз худамон иқтисоди худамон пеш барем, аз худамон нишон диҳем, фарҳанги худамонро мустаҳкам кунем, пояҳои давлатдориамонро мустаҳкам кунем ки ин давлати мо сутуданӣ бошад, баъди 50 сол пош нахӯрад, баъди 20 сол аз байн наравад. дар таърихи мо ҳамин зулмҳо шудаанд, дар таърихи мо заминҳоро мо аз даст додем, Самарқанду Бухоромон аз даст додем ва набояд ин як порчае ки аз мо мондааст, як порчаи мерос, як ин қарак замин барои мо мондааст, инро аз даст диҳем. чун Эмомалӣ Раҳмонов аз рӯзи омаданаш моро тақсим кард, кушт, хона ба хона, кӯча ба кӯча тақсим кард. ин ба манфиати хоҷагони хориҷияш аст, ин ба манфиати миллату давлати Тоҷикистон нест. ба хотири ба даст овардани ба манфиатҳои миллат бояд шахсиятҳои миллӣ сари қудрат биёянд ки дилашон барои ватани миллат сӯзад, ин ватани миллатро хонаи худашон ҳис кунад. имрӯз Эмомалӣ Раҳмонов, фарзандонаш, онҳое ки дар сари қудрат ҳастанд, хонаи худ наметонанд. инҷоро ҳамчун як ҷои пулкоркунӣ, ҳамчун як гоби ҷӯшҳо медонанд ки аз ин фақат мехоҳанд ки манфиат гиранд. ва инҳо шаҳрвандони аллакай ду шаҳрвандӣ, се шаҳрвандиро дар дигар ҷоҳо доранд, аллакай хонаҳои худро дар дигар ҷоҳо бунёд кардаанд. онҳо ин хонаи худро муваққатӣ медонанд. бовар кунед азизон, суратҳисобҳои онҳое ки доранд ки дар хориҷи кишвар ҳастанд, онҳо дар фикри истиқлолияти Тоҷикистон нестанд.
در فکر آینده تاجیکستان نیستند، در فکر آینده فرزندان این سرزمین نیستند، در فکر آن کودکی که 5 ساله‌ای که تجاوز شد کشته شد در فکر آن نیست. به همه بدبختی هایی که بالای ملت تاجیک در روسیه در هر جایی که می شود، محض امامعلی رحمانوف و حکومتش گناهکار است. محض همین آنهایی که از رژیم رحمانوف حمایت میکنند، آنهایی که دیده و دانسته به خیانت های رحمانوف چشم میپوشند و میگویند که نه، سیاه و سفید میگویند امامعلی رحمانوف درست میکنند، آنها هم خائن هستند. آنها هم بدترین از امامعلی رحمانوف هستند که حقیقت را پنهان میکنند، حقیقت را برای مردم نمیگویند. من امیدوار هستم که جوانان تاجیک، جوانان غیور رو با تمکین تاجیک میتوانند در آینده استقلالیت واقعی را تامین کنند. این استقلالیت که نسبی که باز زیر خطر داره، من باور دارم که با رفتن این رژیم، با آمدن جوانان مستقل دارای فهمیش های وسیع سیاسی و اقتصادی، من باوری دارم که ما امکانات تمام اقتصادی داریم، ما کشور را به پا خیزانده میتونیم. ما در مدت 5 سال من باوری دارم که تاجیکستان گلگوشکفان میشود. تنها نفران سرسپرده صادق در کار است که این همه بدبختی ها، این همه بیدادگری را از بین برند. من باز یک بار دیگر همه شما را به روز استقلالیت دولتی ملی تاجیکستان تبریک و مبارکباد میگویم و خدا کند ما ملت تاجیک به استقلالیت واقعی رسیم و سرخم و بیچاره در نزد هیچ ملت نباشیم. هیچ ملت، هیچ کشور فکر نکنید که به منفعت ملت تاجیک کاری میکنند. هیچ کشور نمیکنند. تنها خودمان، تنها آنهایی که دلشان میسوزد، دلشان بر این وطن میسوزد، تنها آنها میتوانند. حتی امروز بیشتر از همین دولتداران ما حتی نمیتوانند که از بعضی جزئیات های شرطنامه بین خیتای و دیگر کشورهایی که میشود گویند که این جزئیات ها، وقتی گویند این خطرها را مردم میبینند. اگر که این جزئیات ها گفته شود، شما کلا خطرها را میبینید. بعضی شرطنامه هایی که بین چین و تاجیکستان شده ایستادند، آنها بسیار در آینده خطر آور خواهند بود. به این خاطر هر چیز زودتر باید که ملت تاجیک، شهروندان تاجیکستان اقدام کنند و تنها ما با همدیگر میتوانیم که یک کشوری آزاد و آباد و زیبا را به وجود بیاریم. تنها با داشتن یک کشوری دموکراتی قوی میتوانیم در بین این ابرقدرت هایی که خودکامه هستند وجودیت خود را، هستی خود را، منفعت های خود را در منطقه حفظ کنیم و همچون یک ملت سربلند باقی مانیم، و اگر نه همچون ملت غلام و به استثمار این ابرقدرت ها تبدیل میشویم. خدا نگهدارتان باشد و تا صحبت های دیگر باز در تماس هستیم.